серобидон ва худро аз хатарҳои иттилоотӣ эмин бор. ассалому алайкум шунавандагони гиромӣ, шумо лоиҳаи серобидонро аз радиои садои хуҷанд рӯи мавҷи 157 FM гӯш мекунед. бо шумо ҳастам ман Шамсин Наврӯзов. мо дар барномаи гузашта доир ба мавзӯи фактчек суҳбат доштем ва яке аз масъалаи муҳиме ки дар он ҷо зикр шуд, ин доштани тафаккури интиқодӣ буд. яъне ба ҳама хабару воқеаҳо бояд бо назари шубҳа нигоҳ кард. имрӯз бошад мо тасмим гирифтем доир ба ҳамин мавзӯъ суҳбат карда бошем. имрӯз дар меҳмонии барномаи мо ҳузур доранд рӯзноманигор ва таҳқиқотчи Гузал Маҳкамова. шуморо ба барнома хушомадед мегӯям. ташаккур, саломат бошед. иттилоот аз манбаъҳои мухталиф сарчашма мегирад ва на ҳамеша дақиқу ростин аст. мутаассифона рӯз ба рӯз шумораи хабару паёмҳои фейкӣ бар дуруғ ва таҳриф шуда дар шабакаи интернет, махсусан шабакаҳои иҷтимоӣ зиёд мешавад. танҳо ба туфайли тафаккури интиқодӣ, яъне бо назари шубҳа нигоҳ кардан ба маълумот, мо метавонем хабари бардуруғро аз ростин ҷудо намоем. барои ҳамин имрӯз тасмим гирифтем дар мавзӯи тафаккури интиқодӣ ва чӣ тавр рушд додани он ба шумо маълумот диҳем. маълимаҷон, нахуст суҳбатро аз он оғоз мекунем ки худи тафаккури интиқодӣ чӣ аст? вақте ки гап дар бораи тафаккури интиқодӣ меравад, бояд донистан дар кор ки мо бештар тафаккури интиқодиро аз забони русӣ ё ин ки англисӣ гирифта шудааст ки мо бештар такя мекунем ба калимаи критика, яъне ки критическое мышление. критикаро дар забони тоҷикӣ он қадар хуб қабул намекунанд, фикр мекунанд ки ин танқид аст. дар асл тафаккури интиқодӣ, яъне ки критическое мышление, ин танқид кардан не, балки ба он иттилоот ё ин ки ба он факту рақаме ки ба шумо пешниҳод карда мешавад, маълумот ва ҳодиса доштани тафаккури интиқодӣ, яъне ки суол гузошта тавонистан, яъне ки то кадом дараҷа ҳамин дуруст аст, оё дуруст аст ё не. ва аз нигоҳи, яъне ки умуман тафаккури интиқодӣ ин бо шубҳа нигоҳ кардан ба хабар, ба маълумот ва суол гузошта тавонистан. баъде ки суол гузоштед, шумо бояд ҳамон суолатон ба факт биёред, яъне ки бо факт ҳамин суоли худатон ба ҷавоб гуфта тавонистанатон дар кор. ва сеюм зинаи тафаккури интиқодӣ ин аст ки баъд хулоса бароред, яъне ки барои ба хулоса баровардан тафаккури интиқодӣ, яъне ки ин малакаи асри 21 аст. мо ина як жанр намегӯем, як чизи нав намегӯем, но лекин дар асри 21 аз сабаби он ки интернет ва аз сабаби он ки шабакаҳои иҷтимоӣ умуман пеш рафтааст ва аксари мардум шабакаҳои иҷтимоиро ҳамчун гӯем ки манбаи иттилоот қабул кардааст, бештар ба тафаккури интиқодӣ, яъне ки инкишоф додани тафаккури интиқодӣ бояд машғул шудан дар кор, яъне ки ҳама вақте ки аз шабакаҳои иҷтимоӣ, интернет, хоҳ мумкин аз воситаҳои ахбори оммаи анъанавӣ иттилоот мегиред, шумо бояд суол гузоред ки оё ҳамин дуруст аст ва барои чӣ гуфта шудааст ин ва то кадом дараҷа, яъне ки дигар манба дар бораи ин маълумот чӣ гуфтааст. яъне ки бо шубҳа нигоҳ кардан ба он маълумот ва баъде ки ҳамин маълумоти гирифтагиатон ба аргумент овардан, хулоса баровардан аст. яъне ки се зина аст ин тафаккури интиқодӣ. яъне ки ҳамин се зинаи муҳимро бояд ки ҳамон истифодабаранда донад. дуруст. ва умуман вақте ки мо дар бораи тафаккур гап мезанем, бояд гуфтан дар кор ки ду тафаккури мо мавҷуд аст ки якеаш агар таҳлил кунад, яъне ки тафаккури интиқодӣ, дуюмаш як ғояи навро пеш мебарад, яъне ки фикр мекунад, тавлид мешавад, як ғоя эҷодӣ. тафаккури эҷодӣ астем. дуюм ду намуди тафаккурро бояд ҷудо кард. хуб, ташаккури зиёд. хуб, инҷо дар бораи anu пункош гуфта гузаштем. умуман бед муайян мекунем ки барои шахсоне ки тафаккури интиқодӣ надоранда, вақте ки ҳамон хабару воқеаҳои масалан дар сомонаҳои интернетӣ мутолиа мекунанд, мехонанд, чӣ таҳдид мекунад? умуман гуфтан дар кор ки мо вақте ки интернет пайдо шуд дар зиндагии
мо дар Тоҷикистон маст, мо ҳоло бо интернет кор карданро намедонистем. То имрӯз шахсони зиёд ҳастанд ки интернетро ҳамчун фикр мекунанд ки фақат ин барои доду гирифти маълумот аст. Лекин имрӯз аз сабаби он ки ҳар як нафар дар дасти худаш телефони хушманд доранд, дар дастрасӣ дорад ба шабакаҳои иҷтимоӣ ва интернет дорад, метавонад на фақат истеъмол кунанда, балки истеҳсол кунанда бошад. яъне ки пештар асри 19-20 ин кори истеҳсоли гӯем ки мавод ин дар дасти танҳо журналистон бошад. Имрӯз ин корро ҳар як нафар карда метавонад. Но лекин то ҳол дар тафаккури мо маълумот мондааст ки гӯё ки он чизе ки паҳн мешавад, он маълумоте ки паҳн мешавад, ин дуруст аст. Барои чӣ? Чунки ин гӯем ки аз таърих мондааст ки мо ба журналистон бовар мекардем. имрӯз дар интернет на ҳама журналистон ҳастанд, на ҳама блогерон ҳастанд ва на ҳама шахсоне ҳастанд ки гӯем ки ҳамун маълумотро месанҷанд, баъд пешниҳод мекунанд. Яъне ки имрӯз истеҳсолкунанда хело зиёд шудааст ва аз ҳамин сабаб хабарҳои гӯем ки дурӯғ бисёр аст, асосан дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва ин сабаб шуданаш мумкин ки аксарият ҳолатҳо ба мардуми мо ҳамун чиз ба бовар мекунанд. Умуман хабарҳои вақте ки мо мегӯем ки хабари рост ва дурӯғ мегӯем, дурӯғро фейк мегӯем. Фейк барои чӣ сохта мешавад? Дар шахс пайдо кардани тарс, яъне ки ё ин ки дар шахс пайдо кардани симои ягон шахсро ё ин ки дар боло бардоштан, ё ин ки зинаи поён гузоштани шахсҳои гӯем ки машҳур. Аксар вақт мебинем ки фейкҳо ин дар бораи ё ин ки сиёсатмадорон, ё ин ки дар бораи бемориҳое ки ба мо таҳдид мекунанд, ё ин ки дар бораи он гӯем ки ситораҳои шоу, ё ин ки ситораҳои киноҳо ё ин ки пайдо мешавад. Яъне ки он шахсе ки агар тафаккури интиқодӣ надошта бошад, мисол ба наздики як фейк баробар шудем, сурати як гӯем ки варзишгари асри 21, машҳури варзишгари асри 21 ва варзишгари асри 19-ро сураташро гузоштанд дар интернет ва гуфтанд ки ино гӯё вохӯрданд, дар кадом маърака иштирок карданд. Агар шахс тафаккури интиқодӣ дошта бошад, ҳамин аксро мебинад ва гуфта метавонад ки оё асри 20 ба набуд, имрӯз ин варзишгар зинда аст. Яъне ки тафаккури интиқодӣ, яъне ки мо ба имконият медиҳад ки хабари босифат ё ин ки маълумоти босифатро истеъмол кунем. Ва бояд гуфт ки умуман маълумот ин ба бадани инсон ҳамчун ғизо аст. Агар гӯем ки мо ғизоро, хӯрокаро барои солим будан, барои бадани худомон, барои зиндагонӣ кардан истифода барем, хабар ин майнаи сари мо ба ҳамчун ғизо аст ва вақте ки мо хабари дурӯғро истеъмол мекунем ё ин ки хабари бесифатро истеъмол мекунем, ин албатта барои чӣ хел ки саломати мо ба хӯроки носолим таъсири манфӣ мерасонад. Хабари дурӯғ ва хабари бофта низ ба гӯем ки мафкураи мо, ба майнаи сари мо гӯем ки носолимиро меорад. Сирро бидон дар мавҷи 157 FM. خب تشکر زیاد. خب اینجا گفتیم که با برابر اون که مثلا اینترنت رشد کرد، مثلا استفاده برندگان اون بین‌الملل زیاد شدن و مثلا همین استفاده برندگان سبب پیدا شدن همین خبرهای بردروغ گردیدن در شبکه‌های اجتماعی. خب بعد همینجا معین می‌کنیم که تفکر انتقادی در سیستم ساحه معارف تو چند اندازه مهم است؟ تفکر انتقادی این چیزی نو نیست. این ملکه اصلی 21 باشد هم، لیکن در ساحه معارف در کتاب‌های درسی گویم که اصلی 20 هم موجود بود و امروز هم موجود هست. لیکن تا کدام درجه و کدام صفتش چگونه است، این زیر سوال است. مثال گویم که وقتی که من
худам бо фарзандонам дарс тайёр мекунем, мебинем ки баъзе суолҳои мантиқӣ дар ҳақиқат барои инкишоф додани тафаккури интиқодии кӯдак дода шудааст. Бештар ин гуна суолҳо дар гӯем ки дар китобҳои дарсии математика дида мешавад ва худи мисол дар ҳикояҳое ки дар дарсҳои китобҳои дарсии забон ё ин ки адабиёт низ ин гуна машқҳо мавҷуд аст. Но лекин гуфтан дар кор ки мо имрӯз тафаккури интиқодиро бояд гӯем ки дар ҳама гуна ҳар як китобҳои дарсӣ ба ворид кардан дар кор, яъне ки бештар бо кӯдакон ва хонандагон машғулиятҳо гузарондан дар кор. Мумкин машғулиятҳои алоҳида, мумкин бозиҳо. Мисол вақте ки шумо ба кӯдакатон мева ва сабзавотро омехта карда мегӯед ки мана ҳамин маҳсулотҳоро ҷудо кун. Кӯдак бояд донистанаш дар кор ки бояд ки меваро алоҳида ҷудо кунад, сабзавотро алоҳида ҷудо кунад, ё ин ки аз ҷиҳати шакл ҷудо кунад, яъне ки доира шаклро як тараф монад, ё ин ки аз ҷиҳати ранг ҷудо кунад ин меваю сабзавотро. Яъне ки дуруст суол додан, яъне ки масъаларо ба кӯдак дуруст гузоштанам, ин як гӯем ки як маҳорат аст ва баъзан вақт ман худам мебинам ки дар китобҳо ин гуна нест. Эҳтимол супоришҳо ҳаст, но лекин супоришҳо номукаммал ё ин ки ҳамин барои инкишоф додани тафаккури интиқодии кӯдак кифоягӣ намекунад. Ва бояд ман фикр мекунам ки бошад ин чиз ва ҳамчун дарси алоҳида не, но лекин ҳар як китобҳои дарсӣ ба ин гуна супоришҳо бояд бошад. хуб, ташаккури зиёд. Умуман ба назари шумо сатҳи тафаккури интиқодӣ масалан ҷомеаи солманд ва ҷавонон чӣ гуна аст? вақте ки гап дар бораи ҷавонон мерад, бояд гуфт ки ҷавонон асосан истифодабарандаи интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ ҳастанд ва ҷавонон нисбатан тафаккури интиқодӣ гӯем ки баландтар доранд. Ҷавононе ки гӯем ки аз 16 то 30 солае дар назар дорам ман. аммо вақте ки мо ҳамчун тадқиқотчӣ дар шаҳру ноҳияҳо, деҳаҳо тадқиқотҳои иҷтимоӣ мегузаронем дар мавзӯи истифодаи воситаҳои ахбори умма, дар он ҷо як суол ҳаст ки шумо вақте ки маълумот мегиред, бештар кадом намуди маълумот бовар мекунед ва мардуми оддие ки дар деҳот зиндагонӣ мекунанд, онҳо бештар маълумоте ки аз хешу табор, аз наздиконаш мегиранд, ба ҳамин гуна хабарҳо бовар мекунанд. яъне ки онҳо аз сабаби он ки мо ҷомеаи мо коллективне мегӯем, да коллективни ҷомеа аст, мо бештар ба оилаи худамон, ба наздики худамон бовар мекунем ва наздики мо вақте ки мегӯянд ки паго аз вертолётҳо барои коронавирус дору мепошиданд, мо ба ҳамон шахс бовар мекунем, на оне ки кӣ гуфтааст, куҷо ба навишта шудааст, оё вазорати тандурустӣ дар бораи ин чиз гуфтанд ё не. Ин чиз ба суол намегузорем, чунки мо бештар гӯем ки даруни мо ба ҳамин ҳиссиёт аст ки мо бовар мекунем ба одамони атрофи худамон, наздикони худамон, ё фикр мекунем ки онҳо ба мо дурӯғ гап намезананд. Дар асл ин хел не. Яъне ки гуфтан дар кор ки ҷавонон тафаккури интиқодӣ нисбатан хубтар, баландтар доранд, но лекин вақте ки сину соли мо калонтар аст, онҳо мо зуд бовар гуфта наметавонем онҳоро. Онҳо гӯем ки мумкин на он қадар дастрасӣ доранд ба он хабарҳое ки сифаташ баландтар аст. Сирро бидон дар мавҷи 157 FM. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки масалан ҷомеаи мо хело ҳам зудбовар астад. ҳамин чиз масалан зудбоварӣ ҳамоҳо шаҳодати тафаккури паст доштанашон аст. ба андешаи шумо ман ин хел фикр намекунам, аз сабаби он ки тафаккури интиқодӣ паст ё ин ки баланд доштанро вақте ки ман ҳамчун тадқиқотчӣ, ҳамчун журналист
яъне ки индикатори муайян кардани ҳамин тафаккури интиқодӣ айни вақт ба фикрам мавҷуд нест. Агар мавҷуд бошадам дар Тоҷикистон айни вақт ман намедонам, чунки ин бояд индикатор бошад ки мо донем ки аз кадом критерияҳо мо муайян мекунем ки вай тафаккури интиқодӣ баланд дорад ё ин ки паст дорад. танҳо он гӯем ки ман такрор боштам мегӯям, мо коллективни зиндагонӣ мекунем ва барои ҳамин мо бештар гӯем ки одамоне ки худамон атрофи мо чӣ мегӯянд гапи ҳамонҳоро гӯш мекунем. баъд дигар як масъалаи дигар ҳаст ки мо вақте ки калонсолон гап мезананд, тарбияи мо ҳамин гуна аст ки калонсолро гапашро суол намегузорем. яъне ки ҷавонон бояд ки вақте ки калонсол гап мезанад ҳам хуб гуфтанаш дар кор. бештар ин ба духтарон, занҳо тааллуқ дорад. вақте ки падараш, бародараш ё ин ки шавҳараш як гап гуфт ва бояд ки зан бо ҳамин розӣ шуданаш дар кор ё ин ки ҳамин чизро қабул карданаш дар кор. эҳтимол ҳамин тарбияи гӯем ки ҷомеаи шарқонаи мо низ ҳамин баъзе ҳолатҳо ба таъсир мерасонад, яъне ки инкишоф на он қадар инкишоф дода тавонистани тафаккури интиқодӣ дар баъзе шахсон. хуб, маҳмуд ҷон, инҷо гуфтем ки масалан имрӯз хабарҳои бардуруғ бениҳоят зиёд ҳастанд дар шабакаҳои иҷтимоӣ. хуб бубинед, бояд муайян мекунем ки ҳамон нафароне ки истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ ҳастанд, вақте бо ҳамон гуна хабарҳои бардуруғ рӯбарӯ мешаванд, чӣ тавр ҳамон чизро муайян кунанд ё ки чӣ тавр ҳамон чизро донанд ки ин хабар масалан дурӯғ аст ва аз кадом зовия нигоҳ кунанд? вақте ки ҳар як шахс як маълумотро гирифт ё ин ки ягон ҳодисаро хонд аз шабакаи иҷтимоӣ, бояд суол гузоштанаш дар кор ки ин хабарро кӣ навиштааст. ки навиштан муҳим аст. яъне ки якум суол гузоштан дар кор, яъне ки кӣ паҳн кардааст ин маълумотро. ховар, Азия плюс, озодӣ, телевизиони танин ё ин ки гӯем ки як шахси оддӣ ки дар деҳа зиндагонӣ мекунад ё ин ки омӯзгор ё ин ки корманди тиб аст. яъне ки кӣ будани шахс ё ин ки воситаи ахбори omma буданаш муҳим аст. дуюм суол сарчашмаи, то есть ин сарчашмаи иттилоот, яъне ки ким аст ва бояд хондан лозим аст ки кадом аз номи кӣ гуфта шудааст ин хабар. яъне ки дар дохили ҳамон хабар ё ин ки маълумот ягон шахси бароиманд мансабдор ё ягон шахсе ки ҳамин маълумот огоҳ аст оё мавҷуд аст ё не. мисол гӯем ки номи ягон вазир аст ё ин ки ягон раиси шаҳр аст ё ин ки ягон корманди гӯем ки оҷонсии омор аст. яъне ки ба ин чиз нигоҳ кардан дар кор. ва сеюм суол боз гузоштан дар кор ки барои чӣ гуфта шудааст. агар ҳамин чизро гуфта бошад. айни вақт дар шабакаҳои иҷтимоӣ бештар ман мумкин вохӯрем он хабарҳое ки дар Тоҷикистон гӯё ё Шабнами Сурайё ё ин ки роҳбари Алиф Сармоя як аксия эълон кардааст ва шумо метавонед пули бисёр калон бурд кунед. одамон имрӯз фейкҳо то ҳамин дараҷа рафтааст ки симои шахсони маъшҳурро истифода мебаранд барои ба мақсади худашон расидан. ва вақте ки шумо ҳамин гуна хабарро мегириду худатон ба суол намегузориду, вақте ки шумо ба ссилка ворид мешавед, ҳама вақт пеш аз ворид шудан аввал ҳамин ҷумлае ки гуфта шудааст хонед, суол гузоред ва яъне ки кӣ гуфтааст, бо чӣ мақсад гуфтааст, суол гузоред. агар ба суолатон худатон ҷавоб гирифта тавонед, баъд бояд ссилкаро кушодан дар кор. ва чунки вақте ки ба шумо ба ҳамин ссилка ворид мешавед, маълумотҳои шумо мумкин ба дигар шахсон дастрасӣ пайдо кунад, дигар шахсон ба маълумоти шахсии шумо. яъне ки донистани ҳамин гуна маълумотҳо зарур аст барои корбарони шабакаҳои масалан интернетӣ. хуб, ташаккури зиёд. ва як саволи охирон, мегуфтед ки барои рушди тафаккури интиқодӣ масалан чӣ кор бояд кард? чӣ корҳо метавонад дар рушди тафаккури интиқодӣ масалан саҳм гузорад? мо чанд сол пеш якҷоя бо
ташкилоти байнахалқӣ як лоиҳа доштем ва он ҷо маълум каме тадқиқот низ гузарондем ва маълум шуд ки бештар ба хабарҳои фейкӣ он шахсоне бовар мекунанд ки дар деҳот зиндагон мекунанд ва дар мумкин деҳаҳои минтақаҳои назди сарҳадӣ зиндагонӣ мекунанд ва ин чиз сабаб шуданаш мумкин пайдо шудани низоъ байни аҳолӣ ва мо гуфтем ки чӣ бояд кард ва якчанд сарчашмаҳо буд ва таҳлил карда ба хулоса омадем ки дар ҳамин деҳаҳо дар байни хонандагони мактабҳо бояд дебатҳо ташкил кардан дар кор ва имрӯз агар аз интернет бинед чандин машқҳо ҳастанд ки шумо метавонед тафаккури интиқоди худатонро рушд диҳед ва яке аз гӯем ки ҳамин гуна машқҳо ин ташкил кардани дебатҳо агар эътибор карда бошед ин гуна дебатҳо бештар дар назди марказҳои амрикоӣ тоҷикистон ташкил карда мешавад аз тарафи ташкилотҳои байнахалқӣ ташкил карда мешавад дар байни ҷомеа дебат аз баҳс яъне ки дискуссия чӣ фарқаш ҳаст дискуссия агар шумо аз фикри худатон намегардед мегӯед ки не ин фикри ман аст то охира ҳамон фикр ба меистед дебат шумо ба имконият медиҳад ки оппоненти худатонро яъне ки шахси муқобили худатонро гӯш кунед ва ба фикри шахси муқобил бо далел ҷавоб гӯед мисол мо имрӯз медонем ки барои ман гӯшт маҳсулоти гӯшт ин фоидаовар аст ман фикр мекунам лекин як шахси дигар гуфтанаш мумкин аст ки гӯшт зараровар аст барои бадани инсон ва ба ҳамин фикраш вай бояд далел биёрад ин аст дебат яъне ки вақте ки вай шахс фикри худашро бо далел бо тадқиқотҳои илмӣ ҷавоб гуфта тавонад ва ҳамин гуна дебатҳо ташкил кардан дар хона бояд падару модар бо фарзандони худаш бояд кор кунад яъне ки ҳамин гуна машқҳо бозиҳо ташкил карданаш дар кор ки фарзанд фақат он чизе ки аз гӯем ки такя кардан ба мактаб не балки дар оила низ ҳамин чиз бошад ва боз як чизи хуб он аст ки мо бояд ба фарзандони худамон як бозиҳое ташкил кунем ки савол ҷавоб яъне ки ҷавобаш ҳа бошад ё не бошад яъне ки саволҳое додан дар кор ки ба кӯдак саволҳои пӯшида мегӯянд саволҳои пӯшида додан дар кор ки мисол 2 + 2 ин 4 аст ё не бача бояд 2 + 2 4 буданашро аз ҷиҳати математика медонад лекин 2 ҷамъи 2 эҳтимол 4 не 22 шуданаш мумкин ва ҳамин гуна бозиҳо ҳамин гуна машқҳо ва ҳамин гуна гӯем ки маъракаҳо дебат дискуссия бозиҳои шавқовар дар хона дар мактаб дар боғчаҳо кӯдакистонҳо низ барои мо имконият медиҳад ки тафаккури интиқоди худро рушд диҳем сирро бидон дар мавҷи 157 FM муаллима ҷони азиз барои иштирок ва як суҳбати самимӣ барои шумо ташаккури зиёд мегӯям. хуб шунавандагони азиз ин лоиҳаи сирро бидон буд ки тариқи радиои садои хуҷанд рӯи мавҷи 157 FM гӯш кардед ва дар меҳмонии мо ҳузур доштанд рӯзноманигор ва таҳқиқотчи Гузал Маҳкамова. хотиррасон мекунем ки маводи мазкур бо кӯмаки мардуми амрико ки аз тариқи оҷонсии иёлоти муттаҳидаи амрико оид ба рушди байналмилалӣ расонда мешавад ва дар чаҳорчӯбаи лоиҳаи медиакам ки аз ҷониби интерньюз бо дастгирии молиявии USAID амалӣ мегардад омода шудааст. ширкати телевизион ва радиои садои хуҷанд барои муҳтавои барнома масъул буда шарт нест ки он мавқеи USAID ё ҳукумати иёлоти муттаҳидаи амрикоро инъикос намояд.